UAPTG Record Sean MC دخترک و بدیجی داشتیدنش رو چشام میمونه یک چند قد صورت با فتح و باید روزی توی یک چند روزی کیف خوب خرسندی یک چند قد وقتی اول دا کاوالеро بسیار неки бачи бади туй да навхонадоро зиндагии сознесостини киртай дихтачени забонуш дарознес фикри зиндагӣ надоран бисёриш конкретни туй фата салон макияж барои селфи хиштомануда модарнес шубаном шуай катаги шеруи миллион барои ки хишруай зиндагии кӯтоҳмуда ҷудоӣ бадразвода як фарзанд дада зиёда шикам тамому озодай хонаи модар меоя тамому сарҳуя ё чаба обрӯай хонад рафтам ту диди туйма тамом дига корум нагима зиндагии хидмай тоқат намекади да ҷои ма мебиди хитам якчанд вақати модар бад квартирая дели бад мӯи сар калта бад формачои модели бад контакти телефон пири яка кива ака хонай аввал да официантка дар ягон тараб хона бачи дар кор аст тарекс вақте тай хонат мерс меоя бачи дар кор вақте сум ай бекори мия бачи дар кор да хона то қашишта шабона вақте аюда безе бесум как дора ҷавонанда ё беше палангонда ё манхэттен раялда вақте баро як номри телефон бесум эта калянда бачи дар кор дигона ки мегуфта громолдоз вақте дигонай намега ки укладка мезе басоз уже маникюр уже прическа форма тюга уже сатвоез монанди занаки бешуда уже каждый шаг да чанамуд мошин места пешеш уже дар кораш лес ёрдами хонавода хешеш кӯдак хонаи момашта и хонаи дигонашта бо як рӯзи дига шамшид саршид вақти гаштан ба тез залишидан мегира номери дасти бад контакто аҳмади лексус бежани такси зихтарак роҳат кадестай ба ҳаёти тоқагиш ҳар шаб хоҳай қатъият пацани мехостагиш ҳам кайфи хиша меёба ҳам дахот неки то охира ҳамихе биравӣ ту наход то охира ту давом бити кайфота наход худова надидеста боша рафторота ту рӯз ба рӯз шукуфтасти як гилдам хушрӯтарӣ барои ту ҳар шаб ҷанга рехтагие муштарӣ худ ба худ фахр кардам мегӯй шуд нарасид ба қадрат ина пира ёдаме ки тило реза ба қадрат моҳо гузашта солоту ойлам маму хушрӯӣ ойлам харидорат бисёрай хушрӯӣ бешӯӣ неки рӯз ба рӯз да гӯши дар хел овоза мераса рӯз ба рӯз уже пацано ай ту метарсан ту ҳайрон мешаи ҳолат мешавад нофорам о ту ойлам хушрӯчаи ойлам ба ҳаму формат неки чиба ай ту дурӣ мехоҳам пацано том хурда да сарат ғамат мета ҳамин савол бовар ки пушаймон мешаи ай ҷудоӣ ва развод агар дар ҳамин саволот биёвӣ ҷавоб мехоҳӣ серьёзна ман битиюм ҷавоб тақати ки гузарондаӣ медони шабота байни пацанода овозае ки ту диду пити байни пацанода овозае ки ту спиди